намунаи ҳунарҳои миллии муаррифии санъати асил ва рамзҳои пурғановати наврӯзӣ дар заминаи таҷлили наврӯзи байналмилалӣ дар агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба мараз гузошта шуд. Чорабинии идона ба муносибати наврӯзи байналмилалӣ асолати пурғановати ин ҷашни бонуфузро бозгӯ кард. Фазои идона бо омезиши зебоӣ, асолати пурғановати фарҳангӣ ки бо оинҳои хоси наврӯзӣ таҷассум мегардад, тантанаҳои сартосариро ба вуҷуд овардааст. намунаи ҳунарҳо ва оинҳои мардумӣ ки таҷассумгари фарҳанги бои пурғановат ва дерина аст, бо тадбирҳои ҷашнӣ аз ҷониби кормандони агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон васеъ муаррифӣ шуд. дар ин рӯз бо таманиёти нек ва дастовези муаттар аз намунаи пурғановати ҳунару суннатҳои гузаштагон, хоса густурдани хони пурнеъмат, таомҳои хоси наврӯзӣ, ин оини муқаддаси аҷдодиро гиромӣ доштанд. бо ҳамин минвол ҳайати кормандони агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла намояндагиҳои минтақавӣ аз наврӯзи ҷаҳонӣ бо шукӯҳ ва шаҳомат истиқбол гирифтанд. ҳайати меҳмонон бо фарҳанги дастархондории тоҷикона дар намоишгоҳи ҳунару анъанаҳои халқӣ ошно шуда, хушае аз хирвори бузурги суннату фарҳанги мардумиро тамошо намуданд. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ бо шодбошии наврӯзи хуҷастапай зикр гардид, ки бо кӯшишу талошҳо ва заҳматҳои пайвастаи пешои миллат, тоҷикон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун миллати кӯҳанбунёду тамаддунуфар, халқи сулҳдӯсту ваҳдатофар ва кишвари ташаббускору бунёдкор муаррифӣ шуд. дар чорабинӣ бо тараннуми баҳору наврӯз ва тоҷикистон таронаҳои дилангез базми наврӯзиро шукӯҳи тоза бахшид. наврӯз бо ҳама ҳусни табиии худ намунаи фарҳангу тамаддуни олӣ ба ҳисоб рафта, аз давраҳои дерин барои муҳаббату самимият ва ҳамдигарфаҳмию ваҳдати байни инсонҳо заминаи беҳтарини маънавӣ фароҳам овардааст. оинаҳои наврӯз таҷассумгари ормонҳои башарианд ва дар ин росто он аз сӯи ҷомеаи байналмилалӣ ҳамчун ҷашни ҷаҳонӣ эътироф гардид. кормандони агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашни наврӯзи байналмилалиро бо таҳияи барномаи ҷолиби фарҳангӣ ва риояи тамоми унсурҳои миллӣ дар сатҳи баланди идона бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. иштироки ҳамагон бо ба бар намудани либосҳои миллӣ ки хоси баҳору наврӯз аст, фазои идонаи наврӯзиро боз ҳам зеботару рангинтар ва пурҷилӯ намуд. густурдани хонаи идона бо анвои гуногуни таомҳои миллӣ аз қабили ҳафтсину ҳафшин ва дигар неъматҳо ки чун рамзи наврӯз аст, бо маҳорати баланди кадбонуӣ омода ва пешниҳод гардида буд. наврӯзи оламафрӯз бо ҳузураш сардиҳоро аз табиат ва кинаву адоватро аз қалбҳо дур сохта, муҳаббату дӯстиро боз ҳам тақвият бахшида, таъминкунандаи нуру гармӣ ва фароҳу хушҳолӣ дониста мешавад. кормандони агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо қалби пурфараҳу шодии беинтиҳо наврӯзи байналмилалиро бо омодагии ҳамаҷониба дар сатҳи баланди тантанавӣ истиқбол гирифтанд. фазои ҷашнвора фараҳбахшу тасхиркунанда буд. яке навозиши асбобҳои миллиро иҷро мекарду, дигаре суруд мехонд, севумӣ мерақсиду дигаре кафкӯбизанон шодиву хурсандии хешро изҳор медоштанд ва дар ҳамин баробар миёни ҳам ҳар гуна фархондагиҳои идона иҷро мекарданд, ки ин ҳама тараннуми шодиву хурсандиҳо мардумӣ будани наврӯзи байналмилалиро бори дигар собит менамояд. тантанаҳои идона аз истиқболи наврӯзи байналмилалӣ аст, ки кормандон бо дарки худшиносӣ ва ҳувиятсозии хеш бо риояи унсурҳои хоси наврӯзӣ ин ҷашни миллиро бо хушҳолӣ ва рӯҳияи болидаи идона пазирӯӣ карданд. таҷлили наврӯз дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат идомаи мантиқии суннатҳои неки аҷдодӣ буда, барои баланд бардоштани сатҳи маърифатнокӣ ва рафтору ахлоқи ҳамидаи ҷомеа мусоидат мекунад. аз чеҳраи шукуфонии ҳар як сокини кишвар баръало мушоҳида мегардад, ки ҳамватанони мо аз мақоми ҷаҳонӣ гирифтани наврӯзи хуҷаста сарфароз буда омодаанд ин ҷашни беназири ҷаҳониро ҳамасола бо дастовард ва қадамҳои нав ба нав сазовор таҷлил намоянд. дар ин баробар ҷиҳати ҳавасманд гардонидан аз ҷониби роҳбарияти агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кормандони фаъол бо сипоснома, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ карда шуданд. ба хотири болида гардидани рӯҳияи кормандону иштирокдорон дар чорабинии мазкур ҳунармандону сарояндагон ва навозандагон шеъру сурудхонӣ намуданд.
ҳунармандони чирадасти ноҳия зери шоҳкориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба муваффақиятҳои баланд ноил гардида имрӯз ягон чорабинии вилоятиро бе дастранҷи ҳунармандони ноҳияи ишкошим тасаввур кардан ғайриимкон аст. дар ин намоишгоҳ ҳунарҳои дастӣ аз қабили ҷуробу тоқӣ, либосҳои миллӣ, инчунин гулдузиву шероза ва сабадҳоро ба намоиш гузошта шуда аз ҷониби меҳмонон ба ҳунарҳои дастии онҳо баҳои баланд гузошта шуд. дар як гӯшаи дигар дастоварҳои варзишгарони ноҳия ба намоиш гузошта шуд ки бозгӯи таваҷҷӯҳи насли солим ва варзиш ҳамчун омили бузурги обутоби бадан ва рӯҳи инсонӣ мебошад ҷо дода шуд. наврӯз чун қадимтарин ва зеботарин ҷашни мардуми ориёӣ дар домани табиати зебои кӯҳандиёрамон зуҳур карда ба обу хок, марзубум ва рӯҳи зиндагисозу тамаддунофари аҷдодони мо пайванди ногусастанӣ дорад. наврӯз ҷашни фарорасии баҳори нозанин, зиндашавии табиат, оғози кори кишоварзӣ ва боғдорӣ, айёми баробаршавии шабу рӯз дар баҳор мебошад. дар чорабинӣ барои фаъолияти пурсамари меҳнатӣ ва саҳми назаррас доштан дар рушди ноҳия як қатор кормандони собиқадор бо ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадридонӣ гардиданд. дар доираи чорабиниҳои идона бозиҳои варзишӣ аз намуди волейбол, вазнбардорӣ ва гӯштин баргузор гардиданд. дар бозии волейбол се дастаи беҳтарин барои сазовор шудан ба ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм бо маблағи пулӣ ва медалҳо қадридонӣ гардиданд. барои ҷойи сеюм 2000 сомонӣ, ҷойи дуюм 3000 сомонӣ ва ҷойи аввал 5000 сомонӣ маблағи пулӣ тақдим гардид. гурзбардорон низ бо тӯҳфаҳои пулӣ қадридонӣ гардиданд. дар гӯштингирӣ ки дар он паҳлавонон аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳуриву вилоят ва сарбозоне ки дар минтақа адои хизмат менамоянд иштирок дошта, паҳлавон аз ноҳияи Дарвоз бо нишон додани маҳорати баланди гӯштингирӣ бар 4 нафар ҳарифи худ ғолиб баромада соҳиби ҷом гардид. барномаи театркунонидашудаи аҳли фарҳанги ноҳия таҳти унвони Тоҷикистон ватани Наврӯз аст идомабахши мантиқии чорабинӣ гардид. بهاری عالم افروز السلام. ҷашни ҷаҳонии наврӯз ки таърихи беш аз 6000 сола дорад, ҳамчун оғози зиндашавии табиат, иқдому ташаббусҳои нав, василаи худшиносиву худогоҳии миллӣ табдил ёфтааст ки ин ҷашни аҷдодӣ дар шаҳри Леваканти вилояти Хатлон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардид. барои дар сатҳи баланд доир гардидани наврӯзи ҷаҳонӣ тамоми сокинони ҷамоату шаҳраки Левакан хӯрокҳои хоси миллӣ ва ҳунарҳои мардумиро намоиш дода, дар ин баробар шеру сурудро дар васфи баҳору наврӯз қироат намуданд. наврӯз ҷашни ҳамдилӣ, дӯстӣ, меҳру муҳаббати инсонӣ, бахшидани гуноҳҳои якдигар ва воқеан мардумист. қабл аз оғози чорабинии фарҳангӣ, намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва дигар иштирокчиён аз дастранҷи ҳунармандон, деҳқонон, омӯзгорону хонандагон, варзишгарон ва дастовардҳои шаҳр дида намуданд. дар чорабинии бошукӯҳи ҷашни наврӯзӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Левакан таъкид намуданд ки зинда кардани тамаддуни аҷдодиамон ва ба ин васила муаррифӣ намудани арзишҳои миллии мо ва ҳифзи он бо талошу заҳматҳои пайвастаи фарзанди баруманди халқи тоҷик, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки ҳар яки мо бояд ба қадру манзалати он бирасем. аз наврӯз то ба наврӯз соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии шаҳри Левакан бесобиқа рушд намуда, шаҳраку деҳоти он ободу зебо гардидааст. қайд гардид ки наврӯз ҷашни шодиву хурсандӣ, оғози рӯзи нав ва айёми вусъати тадбирҳои ободонист. бо омадани наврӯз чун анъана мардуми сарбаланди тоҷик корҳои созандагиро дар саросари кишвар вусъат медиҳанд. наврӯз дар баробари эҳёи табиат ҳамзамон ба қалбҳои инсонҳо шодиву хушбахтиро мебахшад. маҳз ба фасли зебои сол ва оғози кишту кори деҳқонон рост омадану таҷассуми анъанаҳои нотакрори наврӯзӣ ба монанди суманакпазӣ, бозиҳои наврӯзӣ ва сайри наврӯз ба ин ҷашн ҳусну таровати тоза зам намуда, онро байни дигар қавму миллатҳо машҳур намудааст. дар маҷмӯъ наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри Левакан бо шукӯҳи хоса ва мутобиқ ба завқи иштирокдорон ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва ба ташкили бозиҳои варзишӣ барпо гардид. дар даврони соҳибистиқлолии кишвар бо иқдомҳои созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қатори дигар сокинони мамлакат, сокинони шаҳри Левакан ин ҷашни воқеан миллӣ ва аҷдодиро бо рӯҳияи болида ва анъанаҳои миллӣ дар фазои тантанавӣ ва сулҳу суботи сартосарӣ истиқбол намуданд. дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат
сокинони ноҳияи восе низ наврӯзи байналмилалиро бо тамоми расму оинҳои он бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ ҷашн гирифтанд. дар чорабинии бо шукӯҳи идона масъулини вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи восе ва сокинону намояндагони касбу кори гуногун иштирок намуданд. симои маркази ноҳияро шиору овезаҳо ва дастурхони идонаи наврӯзӣ зебу зинат мебахшид. дар маркази ноҳия намоишгоҳи бошукӯҳи идона ташкил карда шуда, дар он ҳунарҳои мардумӣ аз қабили гулдӯзию зардӯзӣ, ҳунарҳои дастӣ, ҳафсину ҳафшин ва дигар таомҳои миллӣ пешниҳод гардид, ки ҳамаи он аз фарҳангу тамаддуни волои миллати кӯҳанбунёди мо гувоҳӣ медиҳад. зимни баргузории чорабинии идона масъулини вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон иброз доштанд, ки наврӯз рамзи ваҳдату сарҷамъӣ ва таҳкиму густариши арзишҳои муқаддаси миллӣ ба ҳисоб рафта, дар арафаи он тамоми қишрҳои ҷомеа бо ҳисси эҳтиром ва суннатҳои ниёгон ин ҷашни қадимаи миллиро гиромӣ медоранд. масъулини ноҳия инчунин таъкид намуданд, ки дастовардҳои сокинони ноҳия дар тамоми самтҳо назаррас буда, аз меҳнати софдилонаи онҳо шаҳодат медиҳад. макони баргузории тантанаҳои идона дар ноҳияи восе амфитеатри ноҳия интихоб гардида, дар он сокинон ва меҳмонон бо рӯҳи болида ва шодию нишоти бепоён иштирок карданд. ба таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ ин ҷашни фархунда, ки бо ташаббуси пайгиронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам эмомалии раҳмон ва кишварҳои ҳавзаи наврӯз чанд сол қабл соҳиби мақоми байналмилалӣ шуд, ҳамчун қадимтарин ва зеботарин ҷашни мардуми мо ба ҳисоб меравад. ҳамзамон давлат ва ҳукумати тоҷикистон дар давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ бо мақсади арзгузорӣ ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, аз ҷумла ҷиҳати боло бурдани эҳтирому мартабаи наврӯз, тадбирҳои мушаххасро амалӣ менамояд. бозиҳои гуногуни варзишӣ, ташкили базми шеъру суруд, оростани хони наврӯзӣ ва дигар чорабиниҳое, ки хоси ин ҷашни бостонӣ аст, маркази ноҳияро бо як макони зебои идона табдил доданд. суруду таронаҳои марғубу дилнишин ва барномаҳои махсуси фарҳангӣ, ки бахшида ба ҷашни наврӯзи оламафрӯз аз ҷониби аҳли фарҳанги ноҳия омода гардида буд, ба базми наврӯзӣ шукӯҳу шаҳомати хоса бахшид. ҷашни наврӯз айёми гузариш ба фасли нави зиндагӣ, пирӯзӣ, гармӣ бар сардӣ, ҷашни равшанӣ бар нур, дӯстию муҳаббат, шодию хурсандии ҳамагон буда, сокинони ноҳияи Тимурмалики вилояти Қатлон аз субҳи барвақт бо таби хушу болида ва сару либоси идона ба сӯи ҷашнгоҳи ноҳия шитоб мекарданд. сокинони шарафманду сарбаланди ноҳияи Тимурмалик бо шукргузорӣ аз соҳиб истиқлолии ватан, ваҳдати миллӣ, раванди босуботи корҳои бунёдкорию созандагӣ, дастовардҳои арзанда, гиромидошти суннатҳои неки аҷдодӣ ва арҷгузорӣ ба мероси пурғановати фарҳанги миллӣ, ҷашни наврӯзи байналмилалиро дар сатҳи баланд истиқбол гирифтанд. дар ин тадбири идона ба муносибати ҷашни наврӯз маҳсули заҳмати деҳқонони ҷамоатҳои деҳот, дастовардҳои илмию эҷодӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва варзишӣ, инчунин дастовардҳои ташкилоту муассиса ва коргоҳу корхонаҳои саноатии ноҳия ба намоиш гузошта шуд. масъулон ва шахсони расмӣ аз намоишгоҳи омода намудаи сокинон дидан карда, барои дар сатҳи баланд омода намудани чунин як намоишгоҳ изҳори қаноатмандӣ намуда сокинонро барои боз ҳам эҳё намудани ҳунарҳои мардумӣ, саҳмгузорӣ дар корҳои ободонию созандагӣ ва ҳифзи арзишҳои фарҳанги миллӣ ҳидоят намуданд. боиси ифтихори мо сокинони диёр аст, ки дар замони соҳибистиқлолии тоҷикистон дар заминаи сиёсати хиратмандона ва фарҳангпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯз мақоми ҷаҳонӣ касб намуда, дар арсаи байналмилалӣ иди баҳору зебоӣ, ваҳдату баҳамоӣ, дӯстию рафоқат таҷлил карда мешавад. ҷашни наврӯз бо хусусиятҳои ваҳдатофарию муттаҳидсозии мардум бо шукӯҳ шаҳомати хоса, ҳамчун пайвангари қалбҳоу ҷашни бахшоишу меҳрварзӣ дар сатҳи баланди тантанавӣ истиқбол карда шуд. пас аз намоиши анъанаҳои миллӣ, иштирокдорон зимни баромади шодбошӣ аз оинҳои неки наврӯз ва дастовардҳои ноҳияи Тимурмалик дар замони соҳибистиқлолии Тоҷикистон ёдовар гардида, сол аз сол шукӯҳу ҷалоли наву тоза пайдо намудани таҷлили наврӯзи байналмилалиро дар мамлакат нишон аз пойдории сулҳу истиқлоли ватан ва арҷгузорӣ ба оинҳои бостониву эҳёи анъанаҳои мардумӣ арзёбӣ намуданд. дар остонаи ин ҷашни фархундапай як зумра сокинон, ки дар рушду нумӯи ноҳия саҳми босазо гузошта истоданд, бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ гардиданд.
дар интиҳои чорабинӣ барномаи рангини фарҳангӣ пешниҳод шуда ки тараннумгари баҳору наврӯз буд аз ҷониби ҳунармандон дар сатҳи баланди ҳунарӣ иҷро гардида ба иштирокдорон фараҳу шодии бештар бахшид ва фазои идонаи ҷашнвораро боз ҳам ҷолибу хотирмон намуд. ҷашни байналмилалии наврӯзро сокинони меҳнатдӯсти ноҳияи кушониён аз ҳарсола дида имсол бо як омодагии хуб истиқбол гирифтанд. Аз пагоҳӣ барвақт мардуми шарафманди ноҳияи кушониён баҳори нозанин наврӯзи оламафрӯзро дар кӯчаи гулгаштҳо истиқбол карданд. гулдухтарон бо либоси миллии чакану атлас рамзи наврӯз майсаи сабзи суманакро гулгардонӣ карда мардумро ба наврӯзгоҳ даъват мекарданд. бо фарорасии баҳори нозанин ва омадани наврӯзи хуҷастапай на танҳо табиат зинда мешавад, балки дар қалби инсонҳо низ меҳри заҳмату талош ба хотири ободии ватан зиёд мегардад. аз қадим мардуми тоҷик ободгару фарҳангофаранд. ҳамин аст ки бо фаро расидани фасли баҳор онҳо пайи анҷоми корҳои хайр камари ҳиммат мебанданд. таи солҳои охир анҷом додани амалҳои нек дар арафаи ҷашнҳои бузурги миллиямон аз ҷумла наврӯзи байналмилалӣ, тозаи озода нигоҳ доштани муҳити зист, кӯмаку ёрӣ ба шахсони ниёзманд дар байни мардуми мо ба ҳукми анъана даромадааст. яке аз анъана ва суннатҳои неке ки дар рӯзҳои ҷашни наврӯз анҷом дода мешавад, айодати нафарони собиқадору ниёзманд дасти кӯмак ва хайру саховат ба ятимону бечорагон мебошад. ҳамин аст ки дар ин самт ба 28 нафар ятими кули ноҳия тӯҳфаи хотиравӣ тақдим карда ба 30 ҷуфт навхонадорон шаҳодатномаи ақди никоҳ ва тӯҳфаҳо тақдим намуданд. зиёда аз 40 нафар кӯдакон аз оилаҳои ниёзманд бо сечархаҳо тӯҳфаҳои пулӣ қадрдонӣ гардиданд. дар дастурхони идонаи сокинони ноҳияи кушониён табақаҳои гуногуни касбу кори гуногун аз тамоми ҷамоатҳои шаҳраку деҳот сарҷамъ омада намунаи мухталифи чорабиниҳои хоси оини наврӯзро ва меҳнати дастранҷи худро бо ифтихори миллӣ ва эҳсоси баланди ватандӯстӣ ба намоиш гузошта тантанаҳои ин ҷашни зеборо мукаммалтару бошукӯҳ гардониданд. баъди тамошои намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ кули бошандагони ноҳия меҳмононро дар базмгоҳи наврӯзӣ истиқбол карданд. роҳбарияти ноҳия иштирокдорони ҷашни наврӯзро шодбош гуфта иброз доштанд ки мардуми сарбаланди ноҳияи кушониён ҷашни баҳору наврӯзро бо рӯҳияи баланди сиёсӣ истиқбол карда истодаанд. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон зимни таманниёти хеш изҳор дошт фалсафаи баҳору наврӯзи зиндагиофар ва он ҳамчун рамзи ғолибияти некӣ бар бадӣ, шодкомӣ бар нокомӣ, равшанӣ бар зулмот, гармӣ бар сардӣ, бедоршавии табиат, оғози кишту кор маҳсуб гардида фараҳмандии рӯҳу қалб, зудудани кинаҳо ва рамзи пайвандии инсон бар табиат мебошад. имрӯзҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон корҳои ободкориву созандагӣ сохтмонҳои ҷашнӣ дар ноҳияи кушониён бо ҷӯшу хуруш идома дорад. дар воқеъ наврӯз яке аз пуршукӯҳтарин ҷашни мардуми тоҷик маҳсуб ёфта рисолати мо меросбарони наврӯзро лозим аст ки дар ватани наврӯз шукӯҳ шаҳомат ва ҷалолияти онро боз ҳам боло бардорем. барномаи ҳунарии ҳунармандони филармонияи халқии ноҳия ба чорабини шаҳомати тоза эҳдо карда суруду таронаҳо дар васфи тоҷикистон ватани соҳибистиқлол баҳору наврӯзи неққадам пур аз суруру фараҳ гардонид. барномаи театронидашудаи ҳунармандон дар сатҳи баланди омодагӣ пешкаши сокинони ноҳия гардонида шуд. аҳли ҷамоати деҳоти навбаҳори ноҳияи кушониён бахшида ба иди баҳор ва наврӯз чорабинии бошукӯҳи идона баргузор намуданд ки дар он сокинон бо рӯҳияи болида ва саршор аз меҳри ватандӯстӣ ширкат намуданд. имрӯз ҳар як сокини ҷамоати деҳот бо дастовези идона ба намоишгоҳи наврӯзӣ баргузор гардида омада барои меҳмонону иштирокдорони ин ҷашни аҷдодӣ намунаҳои беҳтарини ҳунарҳои пазандагиву ҳунармандии хешро ба маъраз гузоштанд. ҷамъи зиёди сокинон ба истиқболи наврӯз ва бо фаро расидани фасли зебои сол гулдухтарон либосҳои шинаму таҷассумгари мероси азалии ниёгонро дар бар мегирифт ба бар карда бори дигар собит намуданд ки ба ҳама расму оинҳои неки миллӣ таваҷҷӯҳи зиёд доранд. зикр шуд ки мардуми ин ҷамоати деҳот дар ҳама иқдомҳои ободониву созандагӣ ва рушди бахшҳои мухталифи хуҷагии халқ бо кору пайкор ва саҳмгузорӣ нақши муҳим гузошта дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ба муваффақиятҳои беназир ноил гаштаанд. самараи соҳибистиқлолии мамлакат аст ки дастурхони ҳар як хонадон имрӯз ғанӣ гардида дар натиҷаи заҳмати софдилонаи деҳқонони ҳудуди ҷамоат
сабади истеъмолии сокинон бо анвои гуногуни кишоварзӣ рангин гардидааст. натиҷаҳои баланди меҳнативу ҳунармандии деҳоти мазкур дар ҳар як иду ҷашнҳо ба намоиш гузошта шуда ба хубӣ эҳсос мегардад ки мардуми ин диёр дар баробари арҷгузорӣ ба анъаноти неки гузаштагон баҳри таъмини амнияти орзуқавурии сокинон заҳмати аҳлона мекашанд. дар ин рӯз ба хотири бошукӯҳ истиқбол гирифтани ҷашни наврӯзи байналмилалӣ барномаи рангини фарҳангӣ аз ҷониби ҳунармандон ва толибилмони муассисаҳои таълимӣ пешниҳод карда шуд ки сокинон дар фазои суруду таронаҳои дилошӯб шодиву фараҳмандӣ намуданд. дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар доираи ҷашни наврӯз ҳамзамон бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ якчанд иншооти таъйиноташон гуногун бунёд ва таъмиру азнавсозӣ гардиданд. дар деҳаи қарабураи деҳоти навоии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. то ин муддат аз сабаби дур ҷойгир будани муассисаи таълимӣ кӯдакону наврасони деҳот барои ба таҳсил фаро гирифтан масофаи 5-8 километр роҳро тай месохтанд. бо бунёди ин муассиса ин мушкилӣ бартараф гардид. муассисаи таълимӣ дорои имкониятҳои хубу муосир буда дар ду баст барои 280 нафар хонанда муайян гардидааст. ҳамзамон дар ҷамоати шаҳраки гулистон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 ноҳияи ҷалолиддини балхӣ маҷлисгоҳ барои 264 нафар таъмиру азнавсозӣ гардида барои гузарондани чорабиниҳои гуногун шароитҳо муҳайё гардид. дар ҳамин ҷамоат толори қасри фарҳанг таъмир гардида шароитҳои муҳайё гашта барои фаъолияти ҳунармандон ва баргузории маҳфилу ҷашнҳои мухталиф мусоидат мекунад. дар маҳаллаи орзуи ҷамоати шаҳраки гулистони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо саҳми соҳибкорони ватанӣ майдончаи варзишӣ сохта ба истифода дода шуд ки ин тадбир дар пешрафти варзиш махсусан рушди футбол нақш мегузорад. ҳамзамон дар бинои навбунёди 7 ошёна дар маркази ноҳия дар ошёнаи якум мағозаи фурӯши техникаи маишӣ таҷҳизотҳои гуногуни рӯзгордорӣ ба истифода дода шуд. дар таххонаи бино бошад минбаъд ошхона барои сокинону меҳмонон хизмат мерасонад. наврӯз фархондатарин ҷашн, арзандатарин ва гаронбаҳотарин мероси маънавии ниёгони мост ки дар роҳи муаррифии фарҳангу таърихи миллати кӯҳанбунёди тоҷик ҷойгоҳи хос дорад. оғози маҳфили ҷашни наврӯз дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо садои мусиқиву паёми меҳрбори баҳор дар кӯчаҳои марказии ноҳия шурӯъ гардид. сокинон бо чеҳраи болида ба ҷашнгоҳ ворид мешуданд. сокинони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо дастовардҳои назаррас ва дастовезҳои наврӯзӣ ҷашни бостониро пазироӣ намуданд. иброз гардид ки оламгир шудани шӯҳрату шони наврӯз дар дили ҳар фарди худшинос эҳсоси муҳаббатро нисбат ба ватан, ба муқаддасоти миллӣ ва фарҳангу оин тақвият мебахшад. миллати тоҷик бо шукргузорӣ ва арҷгузорӣ ба арзишҳои миллӣ, ба ҷашнҳои дерина ва самимияту садоқат ба сарзамини аҷдодӣ дар ҳифзи наврӯзи хуҷаста ҳунару анъанаҳо, хӯрокҳои миллӣ, бозиҳои варзишӣ нақши боризи хешро мегузоранд. бахшида ба ҷашни наврӯз як қатор кормандони соҳаҳои гуногуни ноҳия бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. наврӯз на танҳо ҷашни табиат, балки ҷашни ваҳдату ҳамдилӣ, эҳтирому дӯстӣ ва ободониву созандагӣ мебошад. ин ҷашни бостонӣ моро ба меҳнатдӯстӣ, сарсабзиву бунёдкориҳои ватан ва муҳаббат ба ҳар зарра хоки муқаддаси он ҳидоят мекунад. барои амалӣ намудани ҳикматҳои созандаву бунёдкоронаи ин ҷашни ниёгон, оғози чорабиниҳои тантанавии наврӯзи фарвардин дар ноҳияи вахши вилояти хатлон аз ифтитоҳи чанде аз иншооти хизматрасониву маишӣ оғоз гардид. дар нахуст бо иштироки намоянда аз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва масъулини ноҳияи вахш нуқтаи ташхиси техникӣ дар маркази ноҳия мавриди истифода қарор дода шуд. нуқтаи мазкур ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бунёд гардида бо тамоми технологияи пешрафтаи соҳавӣ таъмин мебошад. дар назди нуқтаи ташхиси техникӣ ҳамзамон 2 адад дастгоҳи нерӯдиҳанда барои воситаҳои нақлиёти барқӣ насб гардидааст ки ин иқдом низ талаботи замони муосир хоҳад буд. дар умум бо мавриди истифода қарор гирифтани нуқтаи ташхиси техникӣ мазкур дар ноҳияи вахш наздики 20 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардиданд. ҳамзамон дар маркази ноҳияи вахш дар доираи нақшачорабиниҳои созандагӣ бахшида ба 35-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ ва ҷашни фархундапаи наврӯз маркази савдою хизматрасонӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар ин маркази савдо низ чанде аз сокинони ноҳия бо ҷойи кори доимӣ таъмин карда шуданд. тантанаҳои ҷашни наврӯзи бостонӣ бошад дар майдони барҳавою варзишии ноҳияи вахш доир карда шуд ки аз шаҳомат ва суруру нишоти бепоёни сокинону меҳмонони ноҳия иборат буд.
мардуми ҳунарманду заҳматпешаи ин гӯшаи диёр бо муҳаббат, бо завқи баланди ватандӯстӣ ва гиромидош аз оинҳои гузаштаи ниёгон, дастурхони идона, ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои хоси баҳориро пешниҳоди меҳмонону иштирокчиёни чорабинии ҷашнӣ намуданд. ҳамчунин имкониятҳои саноатӣ, кишоварзӣ ва дигар дастовардҳои хоҷагии мардум дар чорабинии наврӯзии ноҳияи Вахш муаррифӣ карда шуд. ҷавонону варзишгарони ноҳия низ бо маҳорати баланд бозиҳои варзишӣ ва бозиҳои наврӯзиро пешниҳоди меҳмонони чорабинӣ намуданд, ки басо рангину хотирмон сурат гирифт. воқеан ҷашнгоҳи наврӯзии ноҳияи Вахш як фазои пурнишоту пуршукӯҳи ҷашниро мемонд, ки хурду бузурги ин гӯшаи диёр бо шукргузорӣ аз фазои соҳибистиқлолу осудаи кишвар, таронаи ҳамдиливу ҳамзабонӣ бар лаб, ин ҷашни ниёгонро, ки дар замони истиқлолияти давлатӣ бо тамоми оину русуми инсонсозу ваҳдатгарои хеш аз нав эҳьё гардид, истиқбол менамуданд. бо шарофати наврӯз қалби пиру ҷавон пур аз фараҳу сурур мебошад. наврӯз ба рукни муҳими хештаншиносӣ, василаи муҳими пайванди наслҳо, робитаи гузаштаю имрӯз, эҳёи анъанаҳои зебоипарастӣ, инсондӯстӣ ва расидан ба қадри ҳаёти хушу хуррам табдил ёфтааст. қисмати фарҳангии чорабинии наврӯзӣ дар ноҳияи Вахши вилояти Хатлон басо рангину хотирмон сурат гирифт. аз ҷониби кормандони бахши фарҳанги ноҳия ва ҳунармандони шинохтаи кишвар, сурудҳои дилнишине, ки тараннумгари баҳору наврӯз ва сулҳу ваҳдати поварҷои Тоҷикистони азиз буд, манзури ҳозирин карда шуд, ки рӯҳияи ҷашнии иштиёкдорону меҳмононро боз ҳам болидаву пурнишод сохтанд. дар ноҳияи Хӯросон ба муносибати ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. ҷиҳати дар сатҳи баланди фарҳангӣ истиқбол гирифтани Наврӯзи Хуҷастапай, сокинону аҳли заҳмат бахусус бонувони ноҳия аз субҳи барвақт бо омода намудани якчанд номгӯи таомҳои миллӣ машғул гардида, ҷашни Наврӯзи Хуҷастаро бо ҳама расму оинҳои некаш таҷлил намуданд. Наврасону ҷавонони мактаби санъати бачагонаи ноҳия бо навозиши карнаю сурнай субҳи наврӯзии занони ноҳияро шаҳомати идона бахшиданд. зери савту наво ва иҷрои суруди суманак ва дигар навоҳои баҳорӣ то дамидани субҳи содиқ, кадбонҳои бо таҷрибаи ноҳия анъанаҳои неки наврӯзиро дар як сатҳи баланд иҷро намуданд. корвони наврӯзии ҷавонони ноҳия аз даромадгоҳ то базмгоҳи идонаи наврӯзӣ бо садоҳои дилнавози мусиқӣ аз баҳору наврӯз ба сокинони ноҳия муҷдаи идона мерасониданд. ҳамин тавр сокинон бо ин садо ба макони баргузории ҷашни наврӯзӣ, ки варзишгоҳи марказии ноҳия интихоб гардида буд, ворид мешуданд. тантанаҳои бошукӯҳи идона аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва маҳсули дастии ҳунармандон, инчунин дастовардҳои кормандони идораву ташкилотҳои давлатӣ оғоз ёфт. дар намоишгоҳи имрӯза беҳтарин намунаи хӯрокҳои миллӣ, маҳсулоти нониву қаннодӣ, шириниву кулчақандҳои лазиз ва дигар хӯришҳои баҳорӣ бо маҳорати баланди кадбонугӣ омода шуда пешниҳоди иштирокчиёну сокинони ноҳия гардид. кормандони касбу кори гуногун бо маҷмӯи дастоварду муваффақиятҳои хеш дар ин рӯзи фархунда бо фараҳмандии том ба ҳам омада Наврӯзи оламафрӯзро бо оростани хони анвои гуногуни идона бо риояи ҳама урфу анъаноти некаш истиқбол гирифтанд. дар ин рӯз шодиву нишоти ҷавонон бахусус наврасон дар базмгоҳи наврӯзии ноҳия ба хубӣ эҳсос мегардид, ки ин миллати тамаддунофар бо чунин ҷашнҳои зебои миллӣ дар фазои осоиштаи кишвар суруру шодмонӣ менамоянд. дар гӯшаҳои базмгоҳ бо дилхушиву фараҳмандӣ ҷавондухтарон рақсу сурудхонӣ карда ин пайки баҳорро бо самимияту эҳсоси баланди меҳанпарастӣ таҷлил менамуданд. хоси ин рӯзи некпай ба бар намудани сару либоси идона буда, гулдухтарон ин суннати аҷдодиро аз қадимулайём идома медиҳанд. имрӯз ҳар як ҷавондухтар бо сару либоси миллӣ, ки таҷассумгари баҳору наврӯз буд, ҷашнгоҳи сокинони ноҳияи Хӯросонро таровату нафосати баҳорӣ бахшиданд. дар қисмати тантанавии чорабинӣ, намояндагон аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон меҳмонону сокинонро аз номи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон табрику таҳният гуфта аз
эҳёи анъанаҳои неки ниёгонамон дар рӯзҳои ҷашни наврӯз ёдовар гардиданд. зикр шуд ки дар замони соҳибистиқлолӣ баробари дигар муқаддасоти миллӣ наврӯз мақому манзалати шоистаеро соҳиб гардида ҳамасола мардуми шарифи тоҷикистон сарҷаму иттифоқ ин ҷашни бузургро бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил менамоянд. барномаи наврӯзии аҳли фарҳанг ва маорифи ноҳия ки саршор аз суруду таронаҳо дар васфи баҳору наврӯз буд ба ҷамъомадагон ғизои маънавӣ бахшид. ҳамин тавр сокинон бо рӯҳбаландӣ дар фазои орому осоиштаи мамлакат ки чунин иду айёмҳо бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад бо ифтихормандӣ хурсандиву хушҳолӣ мекарданд. дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ба муносибати ҷашни наврӯзи байналмилалӣ чорабинии тантанавӣ доир шуд. қабл аз оғози чорабинии фарҳангӣ масъулони ноҳия ва меҳмонон аз намоиши дастовардҳои ҳунариву меҳнатии ҷамоатҳои деҳот, идораву ташкилот ва муассисаҳои таълимии ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ дидан намуданд. наврӯз аз шукӯҳмандтарин ҷашнҳои миллист ки бо фарорасиданаш фазои рӯзгори мардуми фарҳангпарвари тоҷик пур аз шодмониву сурур мегардад. наврӯз ба унвони аввалин рӯзи офариниши табиат ёдгоре аз таърихи кӯҳани мардуми тоҷик маҳсуб меёбад. ин ҷашни бостон дар рӯзгори мо пеш аз ҳама рамзи бақои зиндагӣ, зебоӣ ва ҷавонии оламу одам аст. наврӯз чун рамзи офариниши ҳаёт, оғози тозаи зиндагӣ ва чун ҷашни таърихиву фарҳангии миллати мо бо анъана ва расму оини зиёде то замони мо расидааст. зикр шуд ки наврӯз на танҳо ҷашни оғози сол ва эҳёи табиат, балки таконбахши андешаҳои ваҳдату сарҷамъии инсоният ва омили тақвиятдиҳандаи ифтихори миллӣ мебошад. ин ҷашни фархунда дар замони истиқлоли давлатӣ чун як унсури ҳувиятсоз дар бедорӣ ва баланд бардоштани эҳсоси худшиносии ҷомеа нақши муассир дорад. наврӯзи ҷаҳонӣ имрӯз дар ҷаҳони розҳову ниёзҳои мардум як олами дигареро аз фараҳу хушиҳо эҳё кардааст. фараҳу хушие ки ҳамоҳанг бо осоишу ҳамбастагӣ ва ҳамдиливу саодати миллат аст. ҳамин тавр тантанаҳои ҷашни наврӯз дар майдони назди боғи фарҳангӣ фароғатии ба номи абдураҳмони ҷомӣ идома ёфт. зикр шуд ки ҷаҳонишавии наврӯз мо ворисони ин ҷашни бостониро водор месозад ки дар баробари ифтихор кардан аз ин оини дерин барои минбаъд эҳё намудану ривоҷ додани суннатҳои ахлоқиву маънавӣ ва фарҳангии он бештар кӯшиш намоем ва ҷиҳати ба аҳли башар боз ҳам беҳтар муаррифӣ намудани фазилатҳои инсонпарваронаи наврӯз пайваста саю талош варзем. гуфта шуд ки ҷашни наврӯз ба шарофати истиқлоли давлатӣ ва сиёсати фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо тамоми хусусиятҳои таърихиву фарҳангиаш эҳё гардида ба ҷашни маҳбубу дӯстдоштаи ҳамагон ва рамзи худшиносиву ифтихори миллӣ, ваҳдату ҳамдилии мардум ва пайванди наслҳо табдил ёфтааст. наврӯз ҷашни ваҳдату ҳамбастагӣ ва худогоҳии миллӣ мебошад. бо талошҳои пешвои миллат наврӯз мақоми байналмилалӣ гирифта соли 2010 аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид чун ҷашни ҷаҳонӣ эътироф шуд. имрӯз наврӯз дар Тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил гардида ба унсури муҳими худшиносӣ, ваҳдат ва фарҳанги миллӣ табдил ёфтааст. дар даврони истиқлоли давлатӣ анъанаҳои аслии наврӯз эҳё шуда ба насли нав чун рамзи тамаддун ва ҳуввияти миллӣ муаррифӣ гардиданд. иброз гардид ки наврӯз гувоҳи қадӣ аз асолати миллии тоҷикон буда оғози корҳои нав ва тасмимҳои тозаандешиҳову тозакориҳост. наврӯз ба миллати тоҷик иртибот дошт ва бо бузургии худ ҷаҳонӣ шуд. гуфта шуд ки ҷашни наврӯз аз эҳёи табиат, ғалабаи гармӣ бар сардӣ, баробаршавии шабу рӯз, оғози корҳои деҳқон ва ҳазорҳо амали неки дигар дарак дода ҳамагонро ба покию меҳнатқаринӣ ки баракати рӯзгор аст даъват менамояд. наврӯз ҷашни таърихӣ мебошад. он нақши муҳимро дар таҳкими сулҳу субот мегузорад. анъана ва расму оинҳои он дар худ фарҳанг ва анъанаҳои волои башариро инъикос менамояд. дар қисмати дигари чорабинии фаъолон бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. чорабинии наврӯзиро барномаи фарҳангии фароғатии иборат аз сурудҳои тараннумгари баҳор, наврӯз ва сулҳу дӯстӣ идома бахшид.
таҷлили ҷашни наврӯзи оламафрӯз дар ноҳияи қубодиён бо корҳои созандагию бунёдкорӣ истиқбол гирифта шуд. Бо шукргузорӣ аз истиқлолияти давлатӣ ва дар арафаи таҷлили ҷашни наврӯзи хуҷасапай дар деҳаҳои чимпуштии 1 ва чимпуштии 2 ҷамоати деҳоти Заркамари ноҳияи қубодиён 2 пули мошингузар ва одамгузар мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ин иқдом бо саҳми сокинони маҳаллӣ амалӣ гардида намунаи равшани ваҳдату ҳамбастагӣ ва иштироки фаъолонаи ҷомеа дар ободии ватан мебошад. дар маросими ифтитоҳ таъкид шуд ки бунёди иншооти мазкур имконият медиҳад ки рафтуомади мошинҳо ва пиёдагардон осонтар ва бехатар гардад, инчунин ба рушди иқтисодии деҳоти дурдаст мусоидат намояд. мавриди қайд аст ки бунёди ин пулҳо бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ аз ҷониби сокинони деҳаҳо имконпазир гардид. ин ташаббус намунаи ибратбахш аст барои дигар ҷамоатҳо ва деҳоти ноҳия ки бо муттаҳидӣ ва дастгирии ҳамдигар метавонанд корҳои бузургеро анҷом диҳанд ва дар ободии ватани азизамон саҳмгузор бошанд. бо қаноатмандии комил аз дастовардҳои истиқлолияти давлатӣ ва дар арафаи истиқболи шоиста аз наврӯзи хуҷасапай дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 ноҳияи қубодиён ки ба эҳтиёҷот ва афзоиши шумораи хонандагон вобаста аст 4 синфхонаи иловагӣ мавриди истифода қарор дода шуд. бунёди синфхонаҳои иловагӣ имконият медиҳад ки хонандагон дар шароити муосир ва босифат таҳсил намуда донишҳои худро сайқал диҳанд ва дар оянда барои пешрафти ватани азизамон саҳмгузор бошанд. ҳамчунин дар ин рӯз дар маркази ноҳияи қубодиён майдони хурди футбол мавриди истифода қарор дода шуд. тавре иттилоъ дода шуд иншооти мазкур аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷалби зиёда аз 20 нафар сохтмончиёни маҳаллӣ сохта шудааст. ин иншооти варзишӣ дар маркази ноҳия танҳо барои бозии футбол пешбинӣ гардида дорои беҳтарин шароит мебошад. майдончаи хурди бозии футбол дар ноҳия бо тарҳи зебову замонавӣ ва ҷавобгӯ ба талаботҳои сохтмонӣ бунёд гардида дар он 35 адад таҷҳизоти хурду бузурги равшанидиҳӣ насб карда шудааст. дар ҷамоати деҳоти қайқубоди ноҳияи қубодиён бошад ба ифтихори наврӯзи хуҷасапай бо шукргузорӣ аз дастовардҳои истиқлолияти давлатӣ маркази савдои дуошуна бо имкониятҳо ва технологияи муосир мавриди истифода қарор дода шуд. ин маркази савдо бо тарҳи замонавӣ ва ҷавобгӯ ба талаботи рӯз сохта шуда барои фароҳам овардани шароити мусоид ба соҳибкорон ва қонеъ гардонидани талаботи харидорон равона шудааст. дар идомаи тантанаҳои ҷашнӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳияи қубодиён тантанаи бошукӯҳи наврӯзӣ баргузор гардид. ин чорабинии бошукӯҳ ки бо риояи оинҳои неки аҷдодӣ ва суннатҳои миллии наврӯзӣ ороста шуда буд бо иштироки васеи ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, аҳли ҷамоатчигӣ, кормандони ташкилоту муассисаҳои ноҳия ва меҳмонон ҷараён гирифт. ҷашни наврӯз ин танҳо як рӯзи таърихӣ нест, балки таҷассуми ҳазорон соли фарҳангу тамаддуни ориёӣ, рамзи эҳёи табиат ва оғози умедҳои нав аст. наврӯз дар дили ҳар як фарди тоҷик, балки дар қалби ҳар як инсони ориёитабор ҷой дорад ва бо фарорасии он ҷаҳон ба як саҳнаи пур аз шодиву сурур табдил меёбад. чорабинии наврӯзӣ бо суханронии намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид ки дар суханронӣ аҳамияти ҷашни наврӯз ҳамчун рамзи ваҳдату ягонагӣ, эҳёи табиат ва умеди фардои дурахшон таъкид гардид. сипас барномаи рангини фарҳангӣ ки аз суруду таронаҳои дилнишини ҳофизон, рақсҳои ҷаззобу ансамблҳои ҳунарӣ ва намоиши саҳнаҳои ҷолиби мардумӣ иборат буд, ба иштирокчиён лаззати беандоза бахшид. табибону кормандони муассисаи давлатии маҷмӯаи тандурустӣ дӯстии Тоҷикистону Ӯзбекистон воқеъ дар ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон Наврӯзи байналмилалиро ҷашн гирифтанд. кормандони ин муассисаи тиббӣ баҳри табрикоти якдигар ба ҳам омада хони зебои наврӯзӣ оростанд. дар дастархони идона бо риояи тамоми анъанаву русумҳои мардумӣ таом ва ҳунарҳои халқиро ба намоиш гузошта собит сохтанд ки онҳо дастбакору меҳнатдӯст ҳастанд. ҳамаи анвои гузошташуда ҳамчун рамзи наврӯзу баҳор таровати зиндагӣ ва эҳёи табиат буда зебдиҳандаи майдони ҷашнӣ буд. тавре пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гуфтанд, Наврӯз дар Тоҷикистон ба шарофати истиқлолияти давлатӣ эҳё гардид, шукӯҳу шаҳомати тоза пайдо кард ва ба яке аз ҷашнҳои бузургу муқаддаси миллии мардуми тоҷик табдил ёфт. маҳз ҳамин аст ки дар ҳар гӯшаву канори мамлакатамон ин ҷашни аҷдодӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. ҳамчунин дар маҷмӯаи тандурустӣ дӯстии Тоҷикистону Ӯзбекистон миёни кормандон озмуни хони наврӯзӣ доир карда шуд.
табибон бо завқи баланду маҳорати хоса ва истифода аз маҳсулоти гуногуни табиӣ ки аксарияти он баҳорӣ буд, таомҳои миллӣ, хӯришу шириниҳо омода намуда, бо назардошти анъанаҳои наврӯзӣ ва ҳафтсину ҳафтшин хони идона оростанд. наврӯз бо обу хок, марзу бум ва рӯҳи тамаддунсози ниёгони мо пайванди азалӣ дошта, расму оинҳои он рамзҳое дорад, ки аз замонҳои бостонӣ то имрӯз рӯзгори мардуми фарҳангиву ободгар ва инсондӯсту таҳаммулгарои моро ҳамроҳӣ мекунанд. наврӯз бо асолати худ исбот мекунад, ки гузаштагони мо мардумони донишманд ва аз гардиши осмону моҳу ситораҳо воқиф буданд. дар охир ғолибони озмуни дохили муассисавӣ оид ба оростани беҳтарин хони наврӯзӣ муайян карда шуда, аз ҷониби маҷмӯаи тандурустии дӯстии Тоҷикистону Узбекистон ба онҳо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. ҷашни наврӯз аз қадимтарин ва густурдатарин идҳои мардумони ориёйтабор ба ҳисоб рафта, умри беш аз 6000 сола дорад. наврӯз худ анъанаи рӯзи навро дошта, дар аввали соли нави хуршедӣ таҷлил карда мешавад. наврӯз ҷашни фарорасии баҳори нозанин, зиндашавии табиат, оғози корҳои деҳқонӣ, айёми баробаршавии шабу рӯз буда, аз соли 2010 инҷониб унвони байналмилалиро ба худ касб намудааст. сокинони ҷамоати деҳоти пахтаободи ноҳияи шаҳри Туз наврӯзи байналмилалиро бо риояи урфу анъанаҳои хосаш дар сатҳи баланд самимона истиқбол намуданд. ба хотири дар сатҳи баланди фарҳангиву риояи ҳама анъанаҳои неки баҳору наврӯз истиқбол гирифтани ин ҷашни байналмилалӣ, сокинони ҷамоати мазкур бахусус бонувону гулдухтарон бо пешниҳоди намунаи дастовардҳои худ оростани хони пурнозу неъмати наврӯзӣ, хусусан ҳафтсину ҳафтшин, ки инъикосгари расму оинҳои ниёгонамон мебошад, ба тамошо гузоштанд. дар намоишгоҳи идона беҳтарин намунаҳои ҳунарии косибиву дуредгарӣ, кишоварзӣ, оҳангариву гулдӯзиҳои занону бонувон бори дигар собит месохт, ки мардуми тоҷик аз азал ба ҳунару ҳунармандӣ шавқи баланд доранду дар ин ҷода муваффақ мебошанд. зимни баромади худ масъулин изҳор доштанд, ки ҷаҳонишавии наврӯз мо ворисони ин ҷашни зебою ҳумоюни аҷдодиро водор месозад, ки дар баробари ифтихор кардан, инчунин барои минбаъд дар сатҳи баланд таҷлил ва эҳё намудани суннатҳои ахлоқиву маънавӣ ва фарҳангиву миллии он иқдомҳои бештар намоем ва ба аҳли олам ҷиҳати муаррифӣ намудани фазилатҳои волои инсондӯстонаи он пайваста азму талош намоем. наврӯз бо обу хок, марзу бум ва рӯҳи тамаддунсози ниёгони мо пайванди азалӣ дошта, расму оинҳои он рамзҳое доранд, ки аз замонҳои бостон то имрӯз рӯзгори мардуми фарҳангиву ободгар ва инсондӯсту таҳаммулгарои моро ҳамроҳӣ мекунад. дар қисмати дигари чорабинӣ ба як зумра фаъолон аз ҷониби масъулин барои саҳми арзанда гузоштан дар рушду пешрафти маҳалли зисти худ бо сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои идона қадршиносӣ карда шуданд. дар фарҷом барномаи рангини пурмуҳтавои фарҳангӣ, ки аз ҷониби аҳли фарҳангу ҳунар таҳия гардида буд, ба чорабинии таровати дигар бахшида, иштирокдорон бо намоиш додани саҳнаҳои гуногуни фарҳангӣ бори дигар собит намуданд, ки миллати тоҷик дар даврони пойдории истиқлолияти давлатӣ сол то сол расму анъанаҳои пешинаи миллии худро аз нав эҳё намуда, заҳматҳои гузаштагони худро қадр мекунанд. ҳамин тариқ ба хотири болидарӯҳии сокинон рақсу таронаҳои дилошуби наврӯзӣ пешкаш гардид, ки ҳамагон дар ҳар гӯшаи идгоҳ шодиву нишод ва хушҳолӣ мекарданд. истиқбол аз фасли зебои сол баҳори нозанин ва наврӯзи ҷаҳониро раёсат устодон ва донишҷӯёни муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии ноҳияи ёвон бо риояи расму оин, баргузор намудани чорабинии фарҳангӣ, оростани дастархони пур аз нозу неъмат ва суннатҳои хоси ин ҷашни миллӣ бо омодагии ҳамаҷониба ҷашн гирифтанд. гуфта шуд, ки наврӯз бузургтарин ҷашни миллии ниёгони мо ба ҳисоб рафта дорои таърихи ҳазорсолаҳо мебошад. наврӯз пайвандгари насли имрӯз бо расму оин, арзишҳои эстетикӣ, меҳру садоқат ва анъанаҳои ниёгон мебошад. ҷашни наврӯз аз қадимтарин ва бузургтарин идҳои мардумони ориёитабор буда, умри дарози беш аз 6000 сола дорад. тавре ки аз номи он бармеояд, наврӯз рӯзи нав маънӣ дошта, дар аввали соли нави хуршедӣ ба истиқболи соли нав баргузор мешавад. наврӯз ҷашни фарорасии баҳори нозанин, зиндашавии табиат, оғози корҳои кишоварзӣ ва боғдорӣ, айёми баробаршавии шабу рӯз дар баҳор мебошад. наврӯз ҷашнест
تمام عالم طبیعی را زنده می نماید و دهقانان در این ماه به کشت کردن آغاز می نمایند. از نگاه حساب ستاره شناسی موافق سرچشمه های تاریخی نوروز را در اول ماه فروردین جشن می گیرند. مهمتر از همه ساکنان شهر و ناحیه های مملکت فرارسی این جشن ملی را با عملهای تازه‌کاری و نهالشینانی، تدبیرهای آبادکاری و سازندگی و دستاوردهای نظررس استقبال می نمایند. در روز نوروز جهانی همه سرجم آمده خوشنودی و خرسندی می نمایند. از صوت و نوای دلنشین و راهاندازی چاره‌بینی فرهنگی برمی آید که استادان و دانشجویان مؤسسه دولتی تعلیمی کالج طبی ناحیه یوون نوروز عالم افروز را خوش و خاطرمان جشن گرفتند. ساکنان مهنتخرین ناحیه باباجان ғафуров ҷашни наврӯзро бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. ин ноҳия ки яке аз калонтарин ноҳия дар кишвар маҳсуб меёбад, шуғли асосии мардумонаш асосан кишоварзӣ буда, ҳар порша заминро самаранок истифода мебаранд ва омадани баҳору наврӯзи хуҷастапайро оғози киштукори баҳорӣ, дигаргуниҳои рӯзгор ва ҳамчун фасли файзу баракат интизор мешаванд. пиру барно кормандони касбу кори гуногуни ноҳияи бобоҷон ғафуров имсол наврӯзи ҷаҳониро дар варзишгоҳи ҷамоати деҳоти Исфисор таҷлил намуданд. дар макони баргузории чорабиниҳои наврӯзӣ хуҷастапай намоиши маҳсули бо унвони ҳунармандони ноҳия гулдӯзӣ, кашидадӯзӣ, қуроқдӯзӣ, сабадбофӣ, ороиши дастурхони идона бо риояи анъанаҳои миллии наврӯзӣ, ҳафтсину ҳафтшин, кулчаханду намудҳои гуногуни маҳсулоти нонӣ, ҳавлову кулчаханд, асалу қанду набот ва маҳсулоти истеҳсоли корхонаҳои саноати сабук ва хӯрокаи ноҳияи бобоҷон ғафуров ба намоиш гузошта шуд. чун анъанаи наврӯзӣ модарони рӯзгордида сумалаку оши палов омода намуданд. наврасону ҷавонон бошанд ба бозиҳои наврӯзӣ ва шеру сурудхонӣ банд буданд. ҳамчунин дар ин рӯзи фархунда ба 12 нафар собиқадорони соҳаҳои хоҷагии халқ тӯҳфа тақдим карда шуд. дар майдони варзишии ҷамоати деҳоти Исфисори ноҳия ки бо ғунҷоиши 7000 нафар фаъолият дорад, дар як қисми он варзишгарон маҳорати худро нишон дода, дар қисми дигари он бошад хӯрокҳои миллии наврӯзӣ омода карданд. наврӯз дар сарнавишти миллати мо ва тамоми меросбарони ин ганҷинаи бебаҳои бостонӣ нақши барҷаста дорад, ҳамчун падидаи нотакрори фарҳангиву тамаддунӣ дар айни замон ҷаҳонишуда таи ҳазорсолаҳо инсонҳоро ба таҳаммулгароиву ҳамдигарфаҳмӣ, ваҳдату дӯстӣ, созандагию офарандагӣ барои эҷод ва бунёди зиндагии беҳтар, дӯст доштани ҳаёт ва табиат ҳидоят кардааст. сипас намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз номи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сокинони ноҳияи бобоҷон ғафуровро бо наврӯзи байналмилалии фарорасида табрик намуда, илова кард ки Тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо ва мардуми покниҳуду фарҳангпарвари он меросбари ҳақиқии ин ҷашни оламгир эътироф шуданд, зеро тамоми суннату оинҳои инсонпарваронаи наврӯз маҳз дар сарзамини аҷдодии мо ва дар тамоми қаламрави кишвари биҳиштосоямон поку беолоиш ҳифз гардиданд. бо ишора ба суннатҳои ҷаҳонӣ ин ҷашни ниёгон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки наврӯз дар ватани маҳбубамон Тоҷикистон на танҳо ҳамчун ҷашни фарҳангию мардумӣ, балки ба сифати суннати муҳими эҳёи табиат ва талош барои фаровонӣ азизу гиромӣ дониста мешавад. яъне наврӯз ҷашни пайванди инсон бо табиат буда, одамонро ба амалҳои созандагию ободгарона талқин мекунад ва ба онҳо илҳому нерӯ мебахшад. ин аст ки мардуми заҳматпешаи мо баъд аз ҷашни сада ва дар арафаи наврӯз тибқи анъанаи гузаштагонамон омодагиро ба корҳои бунёдкорӣ аз ҷумла кишоварзӣ ва ниҳолшинонӣ вусъат мебахшанд. пешвои муаззами миллат дар мавриди мақоми наврӯз ва суннату анъанаҳои он дар сарнавишти миллати тоҷик чунин таъкид намуданд: наврӯз барои мо баробар бо рӯзи истиқлоли давлатӣ бисёр азизу гиромӣ мебошад, зеро маҳз ба шарофати истиқлолу озодӣ мо оину суннатҳои деринаи миллии худ аз ҷумла наврӯзро эҳё намудем. сипас бо омадани маликаи наврӯз барномаи театри кунундашудаи аҳли фарҳанги ноҳия пешкаши иштирокдорони тантанаҳои наврӯзии ноҳияи бобоҷон ғафуров гардонида шуд.
ساکنان شهر و دیهات کانیبادان با شکرانه دولت صاحب استقلال وحدت ملی روند با سرعت معرکه بنیادکاری و سازندگی و گرامی داشت سنت‌های نیک اجدادی ارجگذاری و افتخار از این میراث بزرگ ملی نوروز بین المللی را استقبال و جشن گرفتند. مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر بهر در سطح بلند برگزار نمودن تنتنه‌های نوروزی برنامه وسیع و پرمعنی طرحریزی نمود. چون تعامل این عید اجدادی همگان بعد چند روز آمادگی‌ها و تازه و پاکیزه نمودن منزل و مکان و محل زیست و اشتراک در کارهای آبادانی که از سنت‌های اساسی نوروزی است به عیدگاه‌ها برآمدند. این جشن بزرگ ملی و جهانی در برابر نیکی و نکوکاری، روشنایی، آغاز کارهای دهقان و کشت و کاری بهاری، هدایتگری عملهای خیرخواهی و آبادکاری و سازندگی است. صبح نوروزی شهر باستانی کند با صدای کرنه و سرنای و سرود و ترانه‌های بهاری آغاز گردید. چون همیشگی ساکنان شهر به عیدگاه اساسی باغ فرهنگی و فراغتی استقلال که با رمزهای دولتی، پرچم‌های رنگارنگ ایدانه، شعار و آویزه‌های ترنمگر نوروز آرا داده شده بود، تشریف آورده از نمایش هنرهای خلقی محصول دستان پزندگان و قنادان شهر برنامه کنسرتی سرشار شکرانه بهار و نوروز، طبیعت زیبا و آسمان صاف و احساسات نجیب ایام شکوفایی با اشتراک صنعتکاران دیار لذت بردند. در درآمدگاه نوروزگاه اساسی در راسته و خیمه‌های ایدانی نمایندگان جماعت‌های شهرک و دهات و کارخانه و مؤسسه‌ها با رعایت عنعنه‌های ملی، سفره‌های نوروزی هفت‌سین و هفت‌چین و طعم‌های ملی خاص نوروز، شیرینی‌های ملی، سوملک، محصولات ساحه‌های صنعت و کشاورزی، هنرهای مردمی از قبیل قالین بافی، بافندگی، سوزنی‌دوزی، کلالگری، زردوزی، قراقدوزی و گهواره‌سازی به نمایش گذاشته شده بودند. مردم در گوشه و کنار نوروزگاه با صوت و ترانه، اجرای سنت‌های نوروزی و نمایش صنعت پرغناوت ملی تاجیکستان صاحب استقلال، مهنت بنیادکارانه و پرشرف مردم آن، فضای آسوده و آرام وطن محبوب و آرزو و آرمان‌های ملت کهن بنیاد تاجیک را ستایش می‌کردند. ضمن مبارکبادی‌های صمیمانه از جمله تأکید گردید که نوروز از جشن‌های کهن تاجیکان محسوب یافته در سال‌های صاحب استقلالی سنت‌های خاصه نوروزی احیا گردیده محض با تلاش‌های پیوسته اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان نوروز دوباره در سرخط جشن‌های ملی تاجیکان قرار گرفت و به جشن و سرور عمومی ملی تبدیل یافت. همگان در محفل نوروزی امید و نیت برار و برکت کارهای آبادانی و سازندگی را از نوروزی فرخنده پی می‌کردند. این آرزو تمنیات همگان در برنامه رنگین و پرمحتوای تئاتری و هنری نیز تجسم یافت. صحنه‌های بیدار شدن طبیعت، خنده‌های کودکان و نورسان، شادی و فرح از رسیدن روز نو، رمز بهار و تمنیات بابای دهقان ifade یافت. همچنین صحنه‌های نوروز جمشیدی، ترانه‌ها در وصف بهار و نوروز با اشتراک دسته‌های هنری شهر تجسمگر نیت و آرزو و آمال ساکنان کند باستانی بهر شکوفایی بود. ساکنان سربلند و زفرمند ناحیه ظفرآباد نیز در برابر مردم تاجیکستان عزیز جشن خجسته و فرخنده نوروز بین المللی را در فضای صلح و وحدت کامل، ثبات سیاسی و صمیمیت خاصه تجلیل نمودند. قبل از آغاز تنتنه نوروزی با اشتراک نمایندگان حکومت جمهوری، مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت در دایره اقدام‌های سازندگی و بنیادکاری و استقبال 35مین سالگرد استقلالیت دولتی و نوروز خجسته در باغ فرهنگی به نام صدرالدین عینی ناحیه از حساب مبلغ‌های بودجتی محلی، واسطه‌های معاصر بازی‌های مختلف اتراکسیونی مورد بهره برداری عموم قرار داده شد که امکان استراحت و فراغت و دلخوشی ساکنان و مهمانان من جمله خردسالان را بیشتر و بهتر می‌نماید. در این برابر در جماعت حمید علیف مرکز خدمت رسانی فیض عبارت از دو آشیانه در قبط اول مرکز فروش مصالح ساختمانی و در آشیانه دوم بزمگاه خوشتر و زمانوی برای برگزاری توی و معرکه‌ها مورد استفاده قرار داده شد. تنتنه نوروزی در ورزشگاه ناحیه با شکوه و شهامت خاص و روحیه بلند و ایدانه ادامه یافت. در هر کنج و کنار بزمگاه سرور و شادی، لبخند بهاری و طبیع بالیده خرد و کلان و تنتنه نوروزی نور
نوروزیا شادی و فرح را افزوده و صفابخشی می‌نمود. امروز شایسته افتخار مردم سربلند تاجیک است که نوروز آریایی همچون پدیده اجتماعی و فرهنگی، جشن کهن‌بنیاد ملی، ابتدای تازه‌کاری و سازندگی که با ابتکار پیشوای ملت پرزیدنت کشور همچون جشن بین‌الملل اعتراف گردید، با شکوه و شهامت خاصه جشن گرفته می‌شود. نماینده حکومت جمهوری تاجیکستان نیز ضمن بیان تبریکاتی نوروزی اظهار نمود که شناخت منزلت نوروز در روند تشکل مدنیت عمومی بشری موقع خاصه کسب نموده عامل شناخت ملت و دولت ما در اقصای عالم گردید. بزم عیدانه نوروزی را برنامه فرهنگی اهل هنر ناحیه شکوه و شهامت خاصه بخشیده تحت تنین سرود و آهنگ‌های هنرمندان حاضرین شادی و خرسندی نمودند که از شکوه عیدگاه نوروزی شهامت و نصرت نوروز مژده می‌داد. بگذار نوروز آغاز عملی شوی آرزوها، دستاوردها، موسم مهر و وفا، سرچشمه زندگی آسوده و آرام و با سعادت و با مرام اهل سرزمین باشد. ساکنان و کارمندان کسب و کار گوناگون ناحیه مسجد نوروزی بین‌المللی را با شکوه و شهامت بی‌اندازه و دستاوردهای بی‌نظیر سال تجلیل نمودند. در نمایش عیدانه و برنامه کنسرتی که در باغ فرهنگی و فراغتی تاجیکستان و قصر فرهنگ ناحیه برگزار شد، نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه مسجد، مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت، مهمانان از جمهوری ازبکستان، کارمندان کسب و کار گوناگون و ساکنان ناحیه اشتراک نموده نوروز عالم افروز را در سطح بلند استقبال نمودند. در این دو صحن باغ فرهنگ و فراغتی ناحیه قبای عیدانه داشته دستاورد کارخانه‌های صنعتی، خوراک‌های ملی، هنرهای مردمی، دستاوردهای ساحه کشاورزی، ورزش و معارف به نمایش گذاشته شد. ساکنان و مهمانان از هنر والای دوزندگی و سبدبافی، گلدوزی و طبقسازی و آهنگری و هنرمندان ناحیه شناس شدند. در گوشه دیگر از جانب ساکنان و کارمندان کسب و کار گوناگون جماعت‌های دهات ناحیه خوراک‌های خاص نوروز بین‌المللی از قبیل سومنک، هفسین و هفشین و دیگر طعم‌های بهاری پیشنهاد گردیدند. نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه از دستاوردهای ساکنان و خوانندگان، ورزشکاران و نمایش سنت‌های خاص نوروزی، سر و لباس ملی، هنرهای مردمی دیدن کردند. در گوشه دیگر زنان و بانوان چیره‌دست ناحیه هنرهای دستی را معرفی نمودند. خوان نوروزی که با انواع گوناگون خوردنی، شیرینی و کلچه‌قندهای بالذت و چون عنعنه تشکیل هفت سین و هفشین گسترده شده بود، از زحمت‌های صافدلانه ساکنان ناحیه و فراوانی محصولات در مملکت بشارت می‌داد. مقصد اساسی تجلیل با شکوه هدفمند نوروز تجسم گرامی داشت مقدسات، سنت و عنعنه و فرهنگ و تمدن قدیمی ملت تاجیک بوده مرحله‌های تشکل تاریخی آن به حیث سرمایه معنوی ملت تاجیک و آیین برگزیده بشریت، جشن احیای طبیعت و آغاز سال نو، شادی و سرور همگانی، بزرگداشت دوستی و برادری و وحدت و یکپارچگی، سنت و آیین‌های مردمی، آرزوی و آرمان‌های عمومی خلقی و ارزش‌های دنیوی در هماهنگی با رسالت شادی آفرینی نوروز محسوب می‌یابد. از سرچشمه‌های تاریخی برمی‌آید که با فرا رسیدن جشن نوروز جهانی موسم کشت و کار آغاز می‌یابد و مرد دهقان تکنیک کشاورزی را آماده می‌نماید و برای کاشتن دانه امید به صحرا می‌براید. ساکنان ناحیه مسجد که به کشاورزی و باغداری مشغولند بعد جشن گرفتن نوروز بین‌المللی با کشت و کار بهاری آمادگی می‌گیرند. چون عنعنه خاص و نیک نوروزی میان جوانان مسابقه‌های گوناگون ورزشی از جمله گوشتن ملی، بندکشی و غیره تشکیل کرده شد. پیش از آغاز برنامه رنگین کنسرتی نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه اشتراکداران را به این جشن باستانی تبریک و تهنیت نموده تاکید کردند که منطق و فلسفه و ماهیت و حکمت نوروز از دانش و خیرات، مهر و محبت، صلح و ثبات و شادی و نشاط عبارت بوده در طول هزار سالها برای مردم ما همچون عامل متحد کننده خدمت کرده است. نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان ضمن سخنرانی تاکید کردند که جشن نوروز بین‌المللی یکی از مراسم‌های پسندیده جهانیان بوده با صفت‌های بشردوستانه‌اش از جانب جامعه جهانی همچون دستاورد کم‌نظیر فرهنگی عمومی انسانی پذیرفته شده است و با خصوصیت‌های پسندیده‌اش که نیکی و نکوکاری، خرمی و خوشحالی، شادمانی و نشاط و سعادت و پیروزی را تلقین می‌کند مشهوری عالم است. برای بالیدروهی اشتراکداران سزاوار و خوب و خاطرمان جشن گرفتن نوروز بین‌المللی از جانب اهل فرهنگ ناحیه برنامه جالب تئاتر کننده شده پیشنهاد گردید.
ба наврӯзгоҳи имсолаи сокинони ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри панҷакен ки варзишгоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 интихоб гардида буд, аз тариқи дарвозаи рамзӣ ҳазорон нафар сокинон ва меҳмонон ворид шуда ба тантанаҳои наврӯзӣ мепайвастанд ва ҳамдигарро бо фарорасии ин ҷашни миллӣ ва ҷаҳонӣ шодбош мегуфтанд. дастархони наврӯзии маҳаллаҳои деҳа ва ташкилоту муассисаҳои таълимиро дар растаҳои идона намунаи ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ аз ҷумла рамзи наврӯз, ҳафсину ҳавшин оро медоданд ва бонувол ҳама либосҳои атласу адрас ва чакан ба бар намуда буданду аз ҳар гӯша садои мусиқию суруд ба гӯш мерасид. наврӯзи аҷам дар деҳаи ёрӣ аз замони қадим то ба имрӯз чун нишонаи эҳтиром ба фарҳанги бузурги ниёгон боқӣ монда, ҳамасола давоми 3 рӯз дар фазои идона бо иштироки кулли сокинони деҳа ҷашн гирифта мешавад. имрӯз низ наврӯзи оламафрӯз дар деҳаи ёрӣ бо шукӯҳу шаҳомати таърихӣ таҷлил гардида, сокинони деҳаро дар фазои идона ҷамъ овард. меҳмонон аз гӯшаҳои намоиши амали дасти ҳунарҳои мардумӣ, маҳсулоти кишоварзӣ, хӯрокҳои миллӣ ва машқҳои варзишӣ ба монанди гӯштини миллӣ, бандкашӣ ва дигар оинҳои наврӯзӣ дида намуданд. дар қисмати тантанавии чорабинӣ таъкид шуд ки ба фармудаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барҳақ тоҷикистони соҳибистиқлоли мо ва мардуми покниҳоду фарҳангпарвари он меросбари ҳақиқии ин ҷашни оламгир эътироф шуданд, зеро тамоми суннату оинҳои инсонгаронаи наврӯз маҳз дар сарзамини аҷдодии мо ва дар тамоми қаламрави кишвари биштосоямон поку беолоиш ҳифз гардидааст. яъне тоҷикистони маҳбуби мо воқеан ватани аслии наврӯз аст. гуфта шуд ки сокинони ҷамоати деҳоти ёрӣ чун дигар мардуми кишвар ин ҷашни миллӣ ва ҷаҳониро бо дастовардҳо дар ҳама соҳаҳои иқтисодӣ, вусъати кишту кор ва ободкорию сабзгардонӣ бо рӯҳи болида ва шукргузорӣ аз сулҳу суботи кишвар таҷлил менамоянд. барномаи фарҳангии ин ҷашни кӯҳан бо иштироки ҳунармандону ҳаваскорони маҳаллӣ ба тантанаҳои наврӯзӣ ҳусни тоза зам намуд. ҳамин гуна шодиву суруди сокинон то поси шаб идома ёфт. сокинони ҷамоати деҳоти регари шаҳри турсунзода ҷашни байналмилалии наврӯзро бо ифтихору сарбаландӣ ва шукргузорӣ аз фазои тинҷу осоиштаи мамлакат таҷлил намуданд. бошандагони ҷамоат дар базмгоҳи наврӯзӣ бо ҳам омада бо фараҳу хушҳолӣ ин ҷашни аҷдодиро ба ҳамдигар табрик мегуфтанд. ба муносибати ҷашни наврӯз дастархони идона бо анвои ҳафтсину ҳафтчин, суманак, таомҳои миллӣ ва шириниву кулчақандҳои омоданамудаи занону бонувон ороста шуда, гулдухтарон дар тан либосҳои миллии идона ба бар намуда анъанаву суннатҳои ин ҷашни таърихиву фарҳангии халқи тоҷикро намоиш доданд. ин ҷашни неқадам дар замони соҳибистиқлолии кишвари азизамон бо мазмунҳои тоза ба тоза боз ҳам ғанитар гардидааст. натиҷаи ваҳдату суботи комил, озодиву соҳибистиқлолӣ буд ки бо талошҳои пайгиронаи сарвари давлат ва кишварҳои ҳавзаи тамаддуни наврӯз имконият фароҳам омад то ин ҷашн бо таърихи беш аз 6000 солааш мақоми байналмилалӣ гирад. имрӯз наврӯз бо таърихи қадимиаш ба ҷаҳониён муаррифӣ гардида, оламиён тоҷикистонро ҳамчун ватани наврӯз эътироф намудаанд ва ин ҷашн ҳоло ба ҷузъи тамаддуни башарӣ табдил ёфтааст. наврӯз ҷашнест ки дилҳоро ба ҳам мепайвандад, муҳаббатро зиёд мекунад ва мардумро ба сӯи як зиндагии пурсаодат роҳнамоӣ мекунад. барномаи фарҳангие ки аз ҷониби хонандагони муассисаҳои таълимии ҷамоат ва аҳли ҳунару санъат пешниҳоди ҳозирин шуд, ба таҷлили ҷашни наврӯз шукӯҳи тоза зам намуд. марказ ва деҳоти ноҳияи сангворро шиору овезаҳои тарғибкунандаи наврӯзу баҳор зебу зиннат бахшидааст. сокинони ноҳияи сангвор бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ки таърихи беш аз 6000 сола ва анъанаҳои инсондӯстона дорад сарҷамъ шуда, ин ҷашни бостониро бо рукнҳои хосаш истиқбол намуданд. ҳамагон бо чеҳраи болида ва қалби поку зоҳири тоза канори ҳам наврӯзи ҷаҳониро ҷашн гирифтанд. дар ин рӯз чун анъанаи хоси наврӯзӣ аз ҷониби занони ҳунарманд ва кадбонуҳои ноҳия хӯрокҳои миллӣ омода карда шуда ба намоиш гузошта шуд. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз хони идона ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ ки дар сатҳи баланд ташкил шуда буд, дидан карда ба ҳунару маҳорати занон ва ҷавондухтарони ин ноҳияи дурдаст
баҳои баланд доданд. хони оростаи сокинон аз хӯрок ва анъанаҳои мансуб ба ҷашни наврӯз иборат буд. бонувони ноҳия таъкид мекунанд ки онҳо ҳамасола барои дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни наврӯзи байналмилалӣ хӯрокҳои миллӣ пухта ба ин восита расму оин ва анъанаҳои ин ҷашни пурҳикматро дар қалби ҷавонон ҷой намуда онҳоро барои посдоштани арзишҳои миллӣ раҳнамун месозанд. ҷавондухтарон омода кардани хӯрокҳои миллиро аз модарон ва шахсони калонсол омӯхта, онҳо низ аз уҳдаи пухтани хӯрокҳои наврӯзӣ ба хубӣ мебароянд. хушбахтона бо дастгирии ҳукумати мамлакат дар ноҳия курсҳои омӯзишӣ ташкил карда шуда, шумораи зиёди занон ва духтарони хонашин ба курсҳои омӯзишӣ ба хусус дӯзандагӣ ва пазандагӣ ҷалб карда шуда соҳиби касб гардиданд. таомҳои миллӣ ва ҳунарҳои халқие ки дар ҷашни наврӯзӣ ба намоиш гузошта шудааст, ҳама маҳсули дастони бонувони ҳунарманди ноҳия мебошанд. ҷашнгоҳ ба тамоми унсурҳои ҷашни наврӯз аз қабили дастурхони наврӯзӣ, гӯшаҳои таомҳои миллӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, намоиши бозиҳои варзишӣ, базми шеъру суруд ва дастовардҳо оро ёфта буд. ташкили мусобиқаҳои варзишӣ бо иштироки ҷавонон аз қабили гӯштини миллӣ, тенниси рӯи миз, шашкаву шоҳмотбозӣ ва бандкашӣ ки яке аз рукнҳои наврӯзӣ мебошад, ба тантанаҳои идона шаҳомати хос зам намуд. бояд гуфт ки ҷавонони ноҳияи Сангвор сол ба сол ба варзиш ва обутоби бадан бештар машғул шуда, дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок мекунанд. намояндагон зимни суханронӣ сокинони ноҳияи Сангворро ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ва фарорасии баҳори хуҷастапай табрик намуда, онҳоро ба оқилона истифода бурдани замин ва вусъат бахшидани кишти баҳорӣ ҳидоят намуданд. таъкид карда шуд ки ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ҳикмати бузурги фалсафӣ дорад. яке аз ҳикматҳои накӯи фалсафӣ ин ҷашни аҷдодӣ, сарҷамъӣ, муттаҳидӣ ва аз қалбҳо дур кардани кинаву бадбинӣ ба ҳисоб меравад. ҷашни наврӯз ба сифати ҷашни муттаҳидкунандаи инсонҳо на танҳо дар солҳои истиқлолияти давлатӣ аз нав эҳё гардид, балки мақоми байналмилалиро соҳиб гашт. бо мақсади хотирмон таҷлил намудани ҷашни наврӯзи байналмилалӣ барномаи консертӣ намоиш дода шуд ки дар он санъаткорон бо замзама кардани шеъру таронаҳои тараннумгари наврӯзу баҳор қалби тамошобинонро шод намуданд ва онҳо канори ҳам рақсу шодӣ ва фараҳмандӣ карданд. Нуриддини Қурбон, Саъдулло Ятимов аз ноҳияи Сангвор барои барномаи ахбор.